Салом алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: Орион Бон 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, Алиф Бан 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, 100 доллар 1070 сомон, Хумо 1000 рубл 136 сомону 50 дирам, Коммерс Бонк 1000 рубл 130 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 131 сомон, Амонат Банк 1000 рубл 135 сомону 90 дирам. Фарзанди сеюмае ки на дар бандисай нест, шароит несте, ки мо мақсад амира, вале кадом номустагиам надорем, ҳамун шароита надорам. Айрӯям бешароитим, ду фарзанд майда зодагиам. Инаи фарзанди сеюм, айна Худованд имтиҳон мекарда. Мегӯм, ки амира ай шумо хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунем. Ҳамхи кам будам, хонарам додам, доштам, дар банк додам, говмола додем амара. Ҳам як сими шумо омада чизе мекунад, сабаб мешавад. Илтимос, ҳамин видеоро нагзаронед, тамошо кунед. Ина ман муддати 26 рӯз мешавад, дар ҳамин больница Истиқлолам. Меом намҷо, падарҷонам намҷо, ховаи қити аҳл оила монда ҳамиҷаем. Дорам, шуморо кӯмак мекунам. Докторо гуфтестанд, ки ҳадар кунем, мақсад мо ҳами оператсия шуморо гузаронем. Ака, маҷбур шудем, ки болои кам баром, рӯз наромада будам. Аз барои Худо дастгирӣ кунем, мо аз шумо миннатдор.